Ассалому алайкум дӯстон, подписчикои канали мо, меҳмонон. ҳозир мо бо нисбати малина гап мезанем. Мана ҳама амалҳое ки нисбати ҳамин малина кардан дар кор буд, ҳам зимистон, ҳам аввали баҳор, мо ҳамин амалҳоро ҳамаша иҷро кардем. Анакун ҳозир чӣ кор мекунем? Мо ҳамин малинаҳоро ҳамаша айназар гузарондем. Мана бар кардагиам ба пурагӣ. Малина амалш бисёр хубай. Ягон хел касал ҳозир ашда, ягон хел хашарот нест. Лекин мо айпеш як чиза ба назар гирем ки ҳозир айпеш воронгариҳои бисёр ай. Барои ҳамин ҳар хел касал, ҳар хел хашарот оянда пайдо шиданаш мумкин ай. Мо бояд кадом амал иҷро мекунем? Яъне мо амали профилактикара бояд ба иҷро расонем. Барои ин ай ҳозир мана пеш ай пухтани ҳамин чин пештарак мо ҳамин корро бояд кунем. Яъне 20-21 рӯз пеш ай пухтани ҳамин ҳосили малина бояд мо чӣ амале ки мекунем иҷро карда метавонем. Агар дертар шавад, баъд ин мумкин нест. Яъне то 20-21 рӯз мондани ҳамин тайёр шидани ҳосил мо ягон амала бояд дига иҷро накунем. Хоб мо ҳозир бояд чӣ кор кунем? Мо барои ин истифода мекунем ай инсектитсид, фунгитсид ва микроэлементҳо. Инсектитсид ин ҳамин хел препаратҳое мебошанд ки барои хашарот ай, фунгитсид бошад барои касал, микроэлементҳо бошад ҳамчун падкормка барои ҳамун дарахт ё чизе бошад мо вақте истифода мекунем дар кор мешавад. Анакун мо ай чӣ истифода кардем. Баъд як чизи дигара бо хотиррасон кунем ки ҳамин препаратҳо мешаванд ҳам системни, ҳам контактни, бо ҳам контактна системни мешавад. Агар ҳам танаи ҳамун препарат агар шумо хоне ҳамин чиз бояд қайд карда шидагӣ бошад. Ин контактниш ҳамин хел препаратҳое мебошад ки яъне ё касали ё хашароте ки вақте пайдо мешавад, вақте мо ай ҳамун аппарат истифода мекунем, яъне ҷошда ҳамун касали ё хашаротро нест мекунад. Лекин вақте ки оянда вақте пайдо шид, ҳамин касали ё хашарот пайдо шид, ин препарате ки мо истифода кардем, яъне контактни, ин дига таъсир намерасонад. Анакун системни бошад, системни ҳам ҳамин хел препаратҳое мебошад ки вобаста ба оне ки ҳамун касал ё хашарота нест мекунад, оянда вақте ки бо пайдо мешавад, ҳамун чиза бо оянда таъсир кардан мегирад, нест кардан мегирад. Барои ҳамин ҳозир мо ай чӣ вақте ки ай назар гузарондем ягон хел касал ё хашарот нест, мо истифода мекунем ай препаратҳои системни. Яъне он препаратҳое ки оянда вақте ки касал ё хашарот пайдо шид, ҳамуна таъсир расона нест кунад. Мо ай чӣ истифода кардем? Ман барои ҳамин малинаҳо истифода кардам аз карбамид. Ин карбамид ҳам роли фунгисид, ҳам инсектитсид, ҳам микроэлемента иҷро мекунад. Ман ҳамин истифода кардам дар 10 литр об 50 грамм ай карбамидро мо мегирем. Баъд бо илова бар ин ман истифода кардам ай яъне фунгитсиди скор. Ин як ҷои инда бо истифода карда мешавад, ай дигар бо препаратҳо ҳам истифода карда мешавад. Аз сабабе ки ҳамин чиза мо гирифтагӣ будем доштем, ай ҳамин ман истифода кардам. Барои ҳамин амала, яъне амали профилактикара мо иҷро мекунем. Ҳамина дар як смес, яъне дар як дастгоҳе ки мо истифода мекунем барои дорупошӣ, дар ҳамон метавонем дар як ҳамун препаратҳоро якҷоя карда, яъне ба амали худ сар кунем. Боқӣ бародарон дар амони худованд бошед.